салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи иттилоъоти ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студио бо шумо Маржона Шарипова. тавре қаблан иттилоъ дода будем асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ситоди доим амалкунанда, роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва дигар сохтору мақомоти дахлдор оид ба тақвияти корҳои пешгирикунанда ва мубориза ба зидди вируси нави COVID-19 дастур супоришҳои иловагӣ доданд. имрӯз 1 майи соли 2020 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дар муддати 3 моҳ ҷиҳати пардохти Иловапулӣ дар ҳаҷми як маоши вазифавӣ ҳар моҳа ба музди меҳнати амалкунандаи кормандони соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ки бевосита дар раванди ташхис ва табобати сирояти COVID-19 дар муассисаҳои табобатӣ ва таҳти карантин қарор дода шуда иштирок менамоянд, аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 12,4 миллион сомонӣ маблағ ҷудо намуданд. илова бар ин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маоши вазифавии якмоҳаи худро ба суратҳисоби махсус ки барои маблағгузории чорабиниҳои пешгирӣ ва мубориза ба пандемияи COVID-19 кушода шудааст гузаронинданд. иқдоми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таъмини кафолати иҷтимоии кормандони соҳаи тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, пешгирӣ ва табобати беморӣ равона шудааст.